ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ ва як хона дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон, ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Раҳмат барои дастгириётон дӯстон, барои лайкотон миннат дорем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 149 сомони тоҷикӣ. рафтем ва мо боша эълони имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes Benz E-Class 211 соли барориш 2004 дар кузофи седан, объем мотор боша CVD, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. Мошин коробкааш гуфта автомат тай, салонш кожа, задни камера дора, монитор лук ҳамаш 100%, кондитсионер, обогрев, сиделниё полни фула, ягон камбудӣ надора. Соли мошин 2004, документош 1 сола ҳаста. Мошин алишам мешавад ба ягон Opel Vectra B автоматик боша ё ки ягон сешкаи автоматик. Нарша боша гуфтаестай 74000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 495000 рубл. Мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, гуфта дар кор шавад душанбера меёремша. Марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Lada Priora соли барориш 2008 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холи, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 моҳ пеш гуфтаи газ задагиам ша нав хадавоиш кардем. Мошин тенҷа, ягон камбудӣ надора. Қарор дора мошин дар шаҳри Ҳисор, нақша боша гуфтаеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 180000 рубл. Марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайка фаромӯш намекунед дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra K соли барориш 1996 дар кузофи седан, рангаш боша серебристӣ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ягон камбудӣ надора. Фақат мешини ҳай мекунӣ гуфта. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нақша боша гуфтаеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 180000 рубл. даими номеро гуфта WhatsApp имо ҳаста. ина марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо бародаро. Занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтаеса 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони панҷум. як хонаи фурӯшӣ дорем бародаро. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳраки Ҷалолиддини Балхӣ, дорои 6 сотиқ замин, 5 дар хона, 2 таш тайёра гуфтай соҳибаш худмон зиндагӣ мекунем, 3 таи дигааш беримонтай, боз кухни, баня, анҷомхона, фундаментиш, қатъи деволош бардоштагиар. нақша боша гуфтаеса 255000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 1710000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. срочна фурӯхта мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби хона дарёфт кунед. ва бародари азиз, шумо ҳам агар хона замин доред ва мехоҳед ки реклама кунед, марҳамат рақамҳои мо дар аввали видео ҳаст, ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба эълони шашум. шашум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2112 соли барориш 2003 дар кузофи хетчбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холи, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. гуфта маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтаеста
12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 80000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳафтум мошини фурӯшӣ вазн 2115 соли барориш 2011 дар кузуфи седан рангаш боша мокри асфалт объем мотор боша 1.7 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. мошин соза мега ягон камбудӣ надорад 100 км да 7 литр расход дорад. моторш соза коробка хадавоиш нағза черепахош варид надорад задагӣ пусидагӣ надорад ҳуҷҷатош яксола ҳастад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтааст 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 221000 рубл. харидор яъне боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯшӣ Chevrolet Lacetti соли барориш 2003 дар кузуфи седан рангаш боша серебристи объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ягон камбудӣ надорад. техас моторш то моҳи апрела ҳастад. фавран фурӯхта мешавад. пул зарурат гуфта. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша боша гуфтааст 24500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 164000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли барориш 2006 дар кузуфи седан рангаш боша серебристӣ объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача автомат. маълумот дар бораи мошин кондитсионер дорад гуфтаи мошин мотор коробка хадавои 100% 10 литр қатӣ дар дуруни шаҳр 110 км мегарди берун аз шаҳр гуфта 130 км мегарди. балону навай мошин ба бензин гаштагия мошин задагӣ нест камбудӣ надорад. харидор аниқ бошад гуфта бо савдо мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтааст 65000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 436000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯшӣ вазн 2114 соли барориш 2006 дар кузуфи хэтчбек объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. хадавои губкават кадагия ягон камбудӣ надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтааст 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 110000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. гуфта илтимос беҳуда ба телефон занг назанед нарх накунед. харидори конкрет набоша биё дар рӯи капот савдо мешавад. 11 мошини фурӯшӣ вазн 2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан рангаш боша сиёҳ объем мотор боша 0.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гарени бад кардагӣ меша гуфта ҳуҷҷатош 9 моҳи дига ҳастад. мошина пеш биёбин дам бигир гуфта ба савдош мекунем. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтааст 25500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 171000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ вазн 2107 соли барориш 2002 дар кузуфи седан рангаш боша сафед объем мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош буд шудагия 4 балони нав дорад. конкретни харидор занг занад бо савдо мешавад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтааст 7300 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 49000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ вазн 2104 соли барориш 2002 састанишсоза хадавоиш 100% 4 балони нав дорад. фақат краска талабай гуфта тамом. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Екатеринбург. нархша боша гуфтааст 35000 рубли русӣ.
марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара ҳайқиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 230 эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. хайр.